Ассалому алейкум дӯстони азиз, созен нағзен аксияи идона барои шумо. Духтарако, фақат то рӯзи ида инами намуд глянцевии пекора шумо метонен 300 сомон харидорӣ кунен. Марамат каседа дар корай нависед леки бадид бо нархшон дига меша. Ҳозир инами қагил мондагиай тамом аксия шидагиай. Марамат касе дар корай фақат я скриншот кунен партоен мо шумода равон мекунем. Фақат доставка кати кор мекунем. Ина духтарако тамошо кунен. Илтимос сурат напрсен. Ина ами видеоро тамошо кунен. Кадомаш мақбул мешава ай рӯи видео скриншот карда партоен. Мана сафеди ҳоҷиёна ҳастай, и ранг ҳастай, зард ҳастай. Ана и ранга бисёр мепурсанд. Ана сафеда бинен, ина бо дигар ранга. Иш саб сафеда, иш камакак бежвичай. Ҳоҷиёнада беҳтарин вариантай. Ана и ҳастай. Инам неки камай. Мана духтаро ба назар бигирен. Ина ҷинсовӣ мепурсанд, ҷинсовиш ҳастай. Мана и гил ҳастай. Ана и ҳаста? Ана ям хушрӯай духтаро. Ино қиматӣ будан. Хитон медонен нархи ё аввал чанд сум буд. Фақат то ида шумо ҳами 300 сомонда метонен харидорӣ кунен. Ина бо як бор дига гап мезанам духтаро ки ино баъд аз ид нархошон дигар меша. Дигар расветкоша меоя ба наздикӣ. Баъд нархошон дига мешава. Тамошобино барои ҳавай то ида агар ҳами ранго махлутон шидагӣ боша бигирен ина рӯи видеом скриншот карда мада партоен дастафшик мебарад. Дастафшикмон занакай ба ҳазор занҳои азиз тамошо кунен, интихоб кунен, шумода бурда расонанд. Мана бинен чӣ хел хушрӯай рангош беҳтарин ранго мондагиай. Марамат метонен ки интихоб кунен. Як либосш 300 сомон. Ина и ранг ҳастай, и ҳастай, мана золотистӣ. Инами ранго ҳастанд. Бисёр. Усёятай ва гирифтан уже. Мана. Диден духтарако. Хулас дер накунен.